ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам ва дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ғариб. имрӯз 5 ноябри соли 2024 навор кардам баҳри шумо. Якчанд хонаҳо гирифтагем, наворош қатъи ҳастай. хулоси гап беҳад хонаи хуб. Хонаҳо ҳаст аз шаҳри Душанбе, чӣ хеле ки дар комментария шумо нависонден, аз ноҳияи Восе шава, аз ноҳияи Восе ҳам як хонаи хуб аст. аз шаҳри Бохтар, шаҳри Ҳисор, хулас аз ҳар нуқтаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон хонаҳо гирифтагем. дӯстони азиз, агар ки шумо ҳам дошта бошед хона ва ё ки мошин, барои дар эълон гузоштан ҳатман метавонед ки ба ҳамин рақамҳои рӯи навор занг бизанед. WhatsApp, Telegram, имо ҳамаш ҳаст. гапа зиёд намекунем дӯстони азиз, мегзарем ба навори имрӯзамон. марҳамат, тамошо кунед. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бор равон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати Акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, Акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат, занг зада бортон равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстон азиз, ба эълони якуми имрӯзамон мегзарем дӯстон. эълони якумон хонаи фурӯшӣ дар Ҷиликул, райони Дӯстӣ, ҷамоати Деҳқонобод мега, деҳаи Шуро. 3 комнатага 15 сотиқ замин дора бардоро, 3 комната. ҳолати хона хуб. ҳозир хитон иҷа наворш ҳаст. марҳамат, наворшам тамошо кунед. рақамҳои дастии ватсапош мондагии мардоро 88 77 дастия 33 33 ватсап ва 40 40 дам ватсап дорад. беҳад акамон хоксорай. До оғилхона дора. Оғили дошёна. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Акаҷон инами се дар хона ина. Хоб. Исам то сетка раҳай. 15 соти заминай. То сетка раҳай. Хоб. Ина заминаш дарахтош ҳаст чанда. Усам то на девола агар дар навор майса бошасам. ина ё оғили де этажа ҳастай. алҳамдулиллоҳ. хоб. бо чӣ? ина алоқунаш. ина овош. ҳозир об ҳам шидааст. трансформатораш, ов, инаи светаш, яъне ба қадри раҳм мебурам. инаи барқ кладовка чаркаш. ина раҳ аст. ҳоҷи бо чой бихӯрем. Салому алейкум. сентр меган иҷара трас магазино ҳастай, магазини тахта ҳастай, продуктовӣ ҳастай, медпун ҳастай, аптекош ҳастай. ҳамира хоб ина агар ҳамунҷа ҷамоат ҳастай, рост ҳаминҷа агар дар чӣ битова инҷам ҷамоат ҳастай. хоб бози мондагиша бо ба чӣ менависам мепартом. ҷамоат шай дур намеравад. инаш сентр трас ай ҳаминҷа то ҳамунҷара алалам ягон хуб бошад, хуб бошам ягон 50 метр ё 80 метр. ба эълони диимон мегзарем дӯстони азиз. хонаро хай хитон дидем бардор, ҷамоат буд, мактаб ҳамаш мақсад наздикида буд. акамон гуфтак шумода хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Каромат, 3 хонагай бардоро 8 сотиқ навор ҳам дорад. бардоро марҳамат, хитон ҳам дорад, тамошо кунед. 180 000 мега дар нархи навои худаш 100% меарзад дӯстон. хона ба ғишти пухта сохтагай. рақами акамон 988 60 40 60 дӯстон. ҳамин рақамҳои дастиша ватсапш боша, охираш 0254. ина марҳамат, тамошо кунед бардоро хитон.
дӯстон навора видеош хати пешкаш мо кардесем ки шумо да бо хубтар шавад. ду хона шкатур шпаклёвка кагия ҳамаш стяжка дора. се дар хона як баҳния ҳаст. хулас ига бардоро як тарафаш маҳкамай бардоро хона 1 метр бетонай. хулас ига круговой полни кирпичи пухта. хона ду таш 6x3 ва як таш 4x3. светош монтаж кагия бардоро хонара овша шланг мехариқатиш, яъне ки мекни ови куча ҳамин ҳамсоё мега як рӯз пас омия мактаб больница 1 километр дуртарай. ина марҳамат дӯстони азиз дар ноҳияи Данғара деҳаи Каромат. 3 хонага 8 сотиқ, нархаш на он қадар қимат. хитон ҳолати хонара дидестен састанша дидестен мардоро ба нарх навои худаш, яъне ки талаботи худашта ҷавобгӯ ҳаст. ира бисёро медонанд. далчи навора хитон тамошо кунен хонара чӣ хел ҳаст нест. ина бибинен боз ба чашми сар. агар ки маъқултон шава ҳатман соҳиби хона бардоро занг бизанед. рақамҳои 4060 и телефони дастиша 0254 ватсапаш. боқӣ монда маълумотро насиб боша боз ай худаш мепурсен мегатон. агар масъалаи документша бигирем мардоро, масъалаи документаш умуман проблема нест. марҳамат каси желани дора ҳатман занг бизанем. муомила кунем. муомилаш аз роҳи канали мо бо ишологи шумо да арзон мекунам метавам. ба эълони сеюми имрӯзон мегзарем дӯстон. эълони сеюмон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор духонаага 2 сотиқ. ҳолати хонара хахтон дидестен. ҳозир дар шаҳри Ҳисор 2 сотиқ замина бардоро 60000 мега. боиш мақсад рехтагиай ҳамақакагиай гирдиванаш бо маҳкамаи плюси нархи 60 мега бардоро. рақамҳои дастиш ва ҳам ватсапаш 9784 6060 ҳами рақамода марҳамат занг бизан. мактаб ҳаст наздикишта об свет дора. хулас 2 сотиқ дар хона гирдаш маҳкам кардагӣ. ҳамсоя ҳамаш ол доранд. хона ҷош ҷои хубай. боз гуфтем гирдаш маҳкамак. ина марҳамат касе ки ай шаҳри Ҳисор да комментара наисондан ака мақсад хонаи арзон мон аки и хона 100% нестай. боз ячи муомила карда мешавад. эълони чорумон мегзарем дӯстони азиз. эълони чорумон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. мебинем 10 сотиқаи бардоро на 3 дар хона. шаҳри Бохтар. дар шаҳри Бохтар гуфтем совхози Файзалӣ шӯъбаи 4. акамо нархша мондан 210000 сомонӣ боз муомила карда мешавад. 10 сотиқаи бардоро 3 дар хона дорад. рақамҳои акамо 919 04 6215 и телефони дастиш аст. ватсапаш боша бо номерои русӣ аст 919 21 10 332. анаида ватсап. об свет доимӣ, яъне мактаб бозорча ҳамон тарафтай. документош ҳастай. ина марҳамат ҳолати хона ҳамихел састанаш ҳамихел. занг занем муомила кунем. боз ячи мегзарам мега. ба эълони панҷими имрӯзон мегзарем. эълони панҷумон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. хона вапше ударай 3 комнатага 4 сотиқ. нархша 760000 сомонӣ мега. рақамаи акаон 300 0001 71 дӯстон. ҳамин рақамода ватсап дорад ва ҳам дастиш. хона дар маҳаллаи Зафар қарор дорад. айни ҳол иборат аст аз 4 сотиқ. 4 сотиқ 3 ҳуҷрага, веранд, кухни, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш ҳастад. об свеч доимӣ. аз роҳи калон 1 километр дуртар то пеши хонара. роҳ асфалт пӯшкардагӣ беҳтарин ҷой бардоро. срочно савдо карда мешавад. ҳолати хона хуб хитон дидем ба чашми сар. марҳамат агар махултон бошад занг. ба эълони шашми имрӯзон мегзарем. эълони шашмон хонаи фурӯшӣ боз дар шаҳри Душанбе. и эълонмон беҳад эълони хуб мешавад. бисёр ёда маъқул мешавад. ҳатто дар шаҳри Душанбе
тарафи Фирдавсӣ дай ира медонехтон ду комнатага ду сутиқ нархаш 250,000 сомонӣ. Рақамҳои акамон 804 81 99 99 ана ҳамин рақамода ҳам WhatsApp дора ва ҳам дастӣ. хона дар тарафи Фирдавсӣ Гулбита мега обу светаш пастаяни ҳаст. медрои фақат зиндагӣ мекунӣ бардар. Ду хона ина марҳамат касе ки хонахар ҳаст, касе ки аз шаҳри Душанбе агар хона бигирен ба нарх навои худаш рости гап арзанда. ҳолати хона хуб, масъалаи документош мега проблема намеша. маҳкам каги ҳавлиш не ки стяжка кардагӣ нест. Санги холи рехтага хона ҳолатиш хуб яне. ба эълони ҳафтуми имрӯзон мегзарем шербачо. эълони ҳафтумон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор дохили шаҳр дай бардора барои ҳамин нархаш камтара қиматтар не ки 4 дар хона 3.5 сотиқ замин дора бардоро. ина марҳамат навор карда равон кардан ки ба чашми саршумо хитом бибинен. хонаи хуб, нарх навошам хубай $60,000 бардоро. рақамҳои акамо 902 06 19 93 дами рақамо WhatsApp дорад ва ҳам дастия. марҳамат занг бизанед. веранд кайги хона, кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай. ҳезмхона, ошхона ҳамаш хулоси гап ҳаст. масъалаи обу светаш умуман проблема намешава. хона дар наздикии коллеҷи омӯзгорӣ. хобгоҳ барои донишҷӯён ҳаст. ду мактаби русии тоҷикӣ, масҷид, зали варзишӣ ҳам ҳаст, стадиони калон ҳам ҳатто ҳаста бардоро. ремонти хона нав ай хулоси гап ремонти хона бардоро. масъалаи обу светаш чӣ хеле ки гуфтем проблема нест. ҳамаи ситуатсияша гап задем бардоро. ина маъқул боша ҳатман занг бизанед аз номи канали Авто ТВ. бо насиб боша шумо дар арзон мекунам метатон. ба ҳаштам эълонмон мегзарем инак дӯстони азиз. эълони ҳаштумон хонаи фурӯшӣ дар Данғара ду комнатагаи 16 сотиқай бардоро назди мактаби 48 нархаш 265,000 сомонӣ боз муомила карда мешавад. яъне рақамҳои акамон мегем бардоро 003 33 14 12 бардоро. ана ҳамин рақамода ҳам WhatsApp-ай ва ҳам дастиай. марҳамат ҳатман занг бизанед акамода. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара гуфтем бардоро назди мактаби 48 8 сотиқ боз 8 сотиқи дигар боғ ҳаст. боғи тайёр. хона ҳам тайёрай бардоро. калдори кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона ҳамаи ҳаста яъне. 4 тарафаш маҳкам кагай. боз 3 камази дигар санг оварда рехтагӣ мега аз роҳи калон дуюм кӯча. ба эълони ҳамон мегзарем шербачо. эълони ҳамон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восе ки дар аввали навор ба шумо ма гуфтам хонаи хуб ҳаст. 5 комнатага бардоро азиз 30 сотиқ замин дора. 5 сотиқ 10 сотиқ 20 сотиқ не 30 сотиқ замин. кӯчаи ҷамоати худоё Раҷаб деҳаи навдеҳ питовнек мега. нархша акамон 230,000 сомонӣ боз муомила карда мешавад. рақамҳои акамон 888 28 71 71 ана ҳамин рақамода ҳам WhatsApp ҳаста ҳам дастӣ бардоро. дарахтҳои мевадиҳандам ҳаст. умуман обу светаш проблема намешавад. срочно агар харидори аниқ бошӣ мега марҳамат боз муомила мекунем. ҳавлӣ иборат аз 30 сотиқ замин, падвал дора, ҳатто боғ ҳаст, анҷемхона, оғилхона, ошхона, дар наздикиш мактаб, мағоза, хулоси гап балниса ҳамҷода. ина марҳамат дӯстони азизи ман, дӯстони беҳтарин, ҳатман занг занен боз муомила кунед аз номи канали мо. дӯстони азиз, ҳаминҷа дар охири барномаам мерасем. яъне навормон тамом шида. бардоро баҳри ҳамин қадару меҳнатҳои мо илтимос аз шумо хоҳиш як донаи лайка фаромӯш накунед. видеоро дар дараҷаи максимали паҳн мекунем дӯстони азиз ки ҳама тамошо кунанд, харидорам пайдо шаванд. яъне касе ки меҳмон аид дар ҳамин канал обуна шидан фаромӯш накунед дӯстон. агар хона дорӣ бардор, мошин дорӣ барои савдо кардан, ҳатман метавонед ки ба мо занг бизанед. дар наврҳои оянда насиб боша хона ва ёки мошин ва ёки заминта насиб боша мегирем, реклама гузорӣ мекунем бардор. ташаккур то ҳамин бо мо будед.
то наворҳои оянда паноҳтон ба худо дӯстони азиз.